ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш ТЧ. Дӯстони азиз, дар имзо навор бошад Хонахои Фуруши замин ва квартираҳои фурӯшӣ дорем. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, квартира ки дар кор. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира ки мошини фурӯшӣ дорен, дар имо ва дар WhatsApp мо роя кунед дӯстон. Мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 50 дирам дӯстон. Навори моро падилиста кунед, мо бошад наворо сар мекунем. рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гулистон, дар пеши сирк, пеши бозорчаи Якачинор, як хонага квартира дӯстон. Дар шашум этаж қарор дорад, 42 квадрати метрай, об свет дорад, ремонти миёна, ошхона, ҳоҷатхона, балкон. Квартира барои зиндагӣ кардан тайёр аст дӯстон. Нархи квартира 260 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 688 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад дӯстон. ё ки ба квартирае ки дар Москва бошад алиш кардан мешавад. Агар шумо ягон квартира айгирди ванаи Москва дошта бошед, бо квартира дар шаҳри Душанбе алиш кардан мешавад. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо дӯстон. Дигар маълумотша метавонед гиред. бо арзон мекунем гуфтагай. марҳамат, срочно. мегзарем ба деюм квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46-ум рӯ парои балинсаи Истиқлол дӯстони азиз. духонага квартираи 5-ум этажда қарор дорад, 40 квадрати метрай, об свет дорад, ремонти замонавӣ дӯстони азиз, ремонтиш нав кардагиай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш аст, ҳоҷатош 100%, бо чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстон. нархи квартира 298 000 сомон мега, бо курси имрӯза гирем 1 миллион 935 000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад. муомилаи хуб дорад дӯстон. кадоми харидорай бисёр арзон мекунем гуфтагай срочно сум дала курай. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон. метавонед дигар маълумоти пурраша хитон гирем. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсӣ, дар сентри Гулбута, канечкаи маршруткаи 30 дӯстон. дар 2 сотиқ замин 3 дар хона дорад дӯстон. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом ҳамаш аст, гирди хона маҳкам. нархи хона 210 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 363 000 рубл мешавад дӯстон. бо арзон мекунем гуфтага дар қарибиш мактаб, боғча, дигар духтурхона, магазин ҳамаш ҳастай. бо 210 000 сомон бо арзон мекунем гуфтага. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон. метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира ёки мошин ягон чизи фурӯшӣ дорен, дар имо ва дар WhatsApp мо роя кунед дӯстон. мо реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. лайк модан ва обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон. меҳнатон барои шумо. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии деэтажа дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёлвон, дар маҳаллаи Фурқат гуфтагай. дар 7 сотиқ замин 4 дар хона дорад дӯстон. хона ремонт кардагай, об свет дорад, гирди хона маҳкамай. хона кагнада проекти замонавӣ. дигар маълумотша бо телефон гуфтагай. нархи хона 185 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 200 000 рубл мешавад. бо камтар дигар арзон кардан мешавад гуфтагай. дигар маълумотша бо телефон дӯстон. рақамош дар рӯи экрани шумо бардору. марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем дӯстон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем Сино. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 57 квадрати метр дӯстон. новостройкай без ремонтай, об свет гузарондагиан дар инҷа дӯстон. дигар маълумотша бо телефон гуфтагай. ҳамаи проектош тайёрай. нархи квартира 235 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 525 000 рубл мешавад бародарон. агар шумо дар айҳамҷа квартира далако бошад, новостройка дӯстон. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо. метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. мо наворимро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши Нихӣ гуфтагай, дар шаҳри Қурбонтепа дӯстон. духонага квартира 4 этажда қарор дорад, 43 квадрати метрай, об свет дорад, ремонти нав дорад дӯстон. лифт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш кагнадай. боғчаи кӯдатона дар пешаш сохтагиан. дигар маълумотша бо телефон. нархи квартира 215 000 сомонай
бо курси имрӯза гирем агар 1 миллион 396 ҳазор рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтаги кадоми харидори аниқай биен савдо мекунем гуфтаги рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон дигар маълумотро метавонед гирен беҳуда занг назанед гуфтаги хоҳиш карда фақат квартира харо марҳабат набинед квартира чӣ хелар. мегзарем дӯстон ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар пеши болои байрақи сангпар гуфтагиай дар якум кӯча қарор дорад. 5 сотиқ замини холияй барои хона кардан мешавад дӯстон. дар гирдвонааш хона дорад. дар инҷа об свет гузарондагиан як камаз дигар сангам рехтага гуфтагиай дигар маълумотро бо телефон гуфтагиай сари роҳ дая дӯстон. нархи замин 25 000 сомон бо курси имрӯза гирем 162 ҳазор рубл мешавад. дӯстон ягон маълумотш нофаҳмо бошад занг зада худтон пурсен бародаро марҳамат. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Калелин дар қарибии 112 микрорайон дӯстони азиз. дар 6 сотиқ замини холӣ барои хона кардан ҳастай дӯстон тайёрай ҳуҷҷатош 100% гуфта. дар инҷа об свет ҳастай пастяни дигар маълумотро дӯстон метавонед худтон гиред. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумоай. нархаш 75 000 сомон бо курси имрӯза гирем 487 ҳазор рубл мешавад. бо арзонам мешавад дӯстони азиз бо алишам мешавад гуфтаги ягон вариант дошта бошен пешниҳод кунед марҳамат. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи навбатии мо дӯстон инам дар Душанбе дохил мешавад дар рӯдаки ҳастай дар ҷамоати қиблаи деҳаи камчин гуфтагиай дар гардиши бозорчаи желмиски аз роҳи калон 3800 метр устара гуфтагиай дар 6 сотиқ замин дар хона дорад. об свет ҳастай ошхона ҳоҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкам. нархи хона 185 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллион 200 ҳазор рубл мешавад дӯстон. бо арзон кардан мешавад гуфтаги муомила дорад кадоми хонахарай варианти алишиам дорад барадор ягон вариант дошта бошен марҳамат метавонед пешниҳод кунед. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши ҳоҷи шариф дар пишти масъалабокаи ҳоҷи шариф гуфтагиай дар 3 сотиқ замин дӯстон 3 дар хона дорад. якта подвал якта веран дорад дӯстон. об свет ҳастай гирди хона маҳкамаи ремонт миёна барои зиндаги кардан мешавад. хона дар дуруни шаҳр қариб аст дӯстон. нархи хона 160 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллион 38 ҳазор рубл мешавад. агар шумо харидор бошед дӯстон рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша метавонед худтон гиред дӯстон. мо наворумро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар 12 сотиқ замин 3 дар хона дорад дӯстони азиз. хона ремонт ҳастай дарунаш об свет ҳастай ҳоҷатхона ҳаммом бания ҳамаш ҳастай гирди хона маҳкамаи дӯстон. дарахтҳоам дорад чойлоби ангурам дорад дӯстони азиз. участка склад аловхона оғул ҳама чиз ҳаштай гуфтагиай медарои зиндагӣ мекунӣ. нархи хона 150 000 сомон бо курси имрӯза гирем 974 ҳазор рубл мешавад бардорон. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо агар шумо харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гиред марҳамат. мегзарем дӯстон ба 12ум хонаи фурӯшии навбатӣ. 12ум хона дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанда дар ҷамоати трасса офтобрӯй гуфтаги ҳамин хел маълумот. дар 10 сотиқ замин як дар хона дорад барои зиндагӣ кардан мешавад. ошхона ҳоҷатхона бафкирам ҳастай дар инҷа дӯстон. гирди хона маҳкамаи бо кирпич ва бо семенблок 12 дагия дӯстон. нархи хона 180 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллион 668 ҳазор рубл мешавад. дигар маълумотро бо телефон гуфтаги хоҳиш кардаги аз соати 8 шаб то 6 саҳар занг назананд. дигар вақт метавонед занг занед дӯстон бо муомила бафкирам мекунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон дигар маълумотро худтон гирен. ин буд хонаҳои фурӯши бардорон. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ки замин квартира ягон чизи фурӯшӣ дорен дар имо ва дар ватсайти мо роҳӣ кунед дӯстон. мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда дӯстон худо нигаҳбони ҳамаи шумо.